салом дӯстони азиз, хуш омадед ба канали мо. Дастгирии худро фаромӯш накунед, дар видео лайк монед, дар канали мо ҳатман подписатсия кунед ва зангулача мебурад, зангулачаро гирён кунед, то ки ҳар видеои мо бехабар намонед. Бародарон, дар канали бозортеҷии мо будрои ҳатман подписатсия кунед. Дар ин канал селкаи канал дар описиониро дар комментария закрепит кардаги. Дар ин канал гомолбозори сини вахш бохтар кушониён мешавад. ҳатман будрои подписатсия кунед, видеоро то охир тамошо кунед. Соф савдо ба ҳама дард даво. Бародаро гови ҷӯшо нақша чанд каи 8000 мега гусалачашай бозор чанд чика бозор чанд чика бозор да 7000 кайса надодаст чанд кайша 6 литр шир мекунад сета саат сета бега сета саат сета бега бародаро шир дорад. дӯстони азиз, сарпарасти видеороликҳои канали мо компанияи софсавдо мебошад, ки дар он ҷо шумо метавонед дороҳои гиёҳӣ барои рехтани мӯи сар, ришро ғафз кардан, сафедии пӯсти бадан, худро фарбе ё хароб кардан ва дигар бемориҳое ки дар рӯи экран мебинед. Барои дастрасӣ кардан ба рақамҳои дар рӯи экран буда занг занед. Доставка дар Москва ва Санкт-Петербург дар муддати 1 соат ва ба дигар шаҳрҳои Россия дар муддати 3 ё 4 рӯз. Софсавдо ба ҳама дард даво. бародаро гови ҷӯшо бо ҳомиладор будааст. Не ба қачашай нақшашам нақшаша 12 бозоршан чиқа нархша 12000 мега бозорда 10000 хана будасташ 6 литр шир дора бародаро мақсад бо савдо мешава 12000 бо бародаро гови ҷӯшо гусалашай ки нақшашан каяка 11500 мега бозор чанд чика 10300 рӯзи нест бародаро чанд кай шир метуда боша 8 литр мошоалла 8 литр шир дора бародаро бародаро гови ҷӯшо гусалачаш нараи мода мода ғаночинак будаст нақша чанд каи 7500 мега бозор чанд чика ҳолнакас чика бозор оли чикак нест ин шир чанд кай дора 5 литр 5 литр шир дора бародаро гов хуба бародаро гови ҷӯшо нақша чанд каяка 8500 мега бародаро бозор чанд чика бозорда 7600 чикайса қан наметех бародаро ин шир чанд кай медода боша 4-5 литр шир дорад ин гусалашаш ғуноҷин аст бародаро гови ҷӯшо гусалашай бақача нақша чанд каи нақша чанд кай 14000 бозор чанд чика то 12000 кайсан нақша 14000 мегад чанд кай шир медода боша 10 литр шир дора бародаро гови сиёҳ бародаро ҷӯшо айне гусалашай нақша 7000 мега нақша 7000 мега бозор чанд чика рака 6500 бозор кайсасаш ба филм дақиқа надудишо 6500 намечиаш 6500 надудагиша бародаро гови ҷӯшо
нарша чанд ка яка 11000 мега бозорда 10000 кан надудаш мақсад касоне ки гов дар кор боша бо савдо мешаванд рақами телефони чанд анакайна 915 02 64 24 бародаро занг занед любой хел гов миёва метиятон бародаро гови чушои гусалаш модай ҳамчинак нарша наҳним азор мега бо савдо наҳним азор меган гӯй мешидеш меган наҳним азор мешава бародаро 6 литр шир ҳаст гӯй мегаи 6 литр шир гови ҷӯшо бародаро гусалаша дахуна мондааст наовардагиша нарша 7000 мегӯя ка нарша 7000 мега бозор чанд чика 5600 чика надудиша дака гов буғаза я гов буғаз будааст айлубой ҷо мега меҷӯшӣ ягон ҳед намега бародаро гови зарди ҷӯшо нарша чанд ка яка 9000 бозор чанд чика бозор 8200 чика эсас бародаро наметияша 9000 мега чанд қай шир дод метия шир чанд қай медод شیر همه 7-8 لیتر 7 литр шир дора бародаро метия шир бародаро гови ҷӯшо ин гусалачаша алабала чанд чика яка нарша 7700 бозор кайсатшия шумо чандш мегед 77 наметияш бародаро 7700 шир чанд қай дора ака 5 литр шир аст 5 литр шир дора бародаро гусалачаш бародаро гови ҷӯшо дадаш наоай бозор харидасташ 8200 а клиентай 8500 гуфтаисааст 8500 мега бития метимаш да 83-84 розинес бародаро гови ҷӯшо нархша 10000 мега бозор чанд чикарака бозор 9000 шкан даи 9000 наметияш бародар шир 3 литри гуфти яка 3 литри шир метия шир чанд я вақта 3 литр метия бародар агар мега майда бо канҷораш нимо бисёртар метия гови ҷӯшо наре мода гусалаша мода ғаноҷинак будааст нақша чанд ки 7000 мега бозор чанд чика 6300 бозор кайсасташ дақиқа наметияш чанд қай шир медода боша ака 3 литр шир метия бародаро гови ҷӯшои гусалачаша ғаноҷинай нақша чанд ҳазор гуфти ака нақша 9500 мега бозорда 8500 чикайсан дақиқа розӣ нест шир чанд қай дора шир 5 литр шир дора бародаро бародаро гови ширдор гусалачаша бо қача
Nakşa çan çaka. Hafa zoruş miga. Bozor çan çıkar. Bozor 600. Bozorda 6300 çıkar. Ne adı dastı? Şir çan kaydora şir. 5 litr şir dura paraları. 5 litr şir dura. Barodara govicu narxша 7000 мега сарчашай я бозор чанд карака бозор 6500 шкайса дайқа наметияш гови хубай бародару ишир чанд қаймет дорам шака 6 литр шири дорам бародара гови ҷӯшо нақша чанд гуфти ака 10000 бозор чанд чикар бозорда 8000 шкайса нақша 10000 мега бозорда 8000 шкайса дақиқа наметияш бародару ишир чанд қаймат мебахши ака 8 литр шири дора бародару айда ҳазир бу савдо мешавад бародара гови сияй шо 12000 гуфти ака 11 нархша 11000 мега бозор чанд чика бозорда 9600 кар дай қарози нест бародара ширчанд қайда дор 10 litr dura yakın başa şu. 10 litr şir dura yakın gusalaş 10 litr şir dura